дар ҷамоати шаҳраки Кирови ноҳияи Вахш маҷмӯаи варзишии Саид Мӯмин ба фаъолият шурӯъ кард. Дар расми ифтитоҳи иншоот роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, устодон, собиқадорон, мураббиёни варзида ва ҷаҳонпаҳлавон Беҳрӯзи Хоҷазода ширкат намуданд. Дар маросими кушодашавӣ масъулин собиқадорон, меҳмонони фахрӣ ин омилро воситаи асосии таҳкими саломатии насли наврасу ҷавон арзёбӣ карданд. Ба меҳмонони фахрӣ ба чемпиони ҷаҳон аз намуди самбо Беҳрӯз Хоҷазода дар соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ либосҳои суннатии миёгон тақдим карда шуд. Ин макони солимгардонӣ бо ташаббуси соҳибкори ватанӣ Файзулло Ҳабибуллоев сохта ба истифода дода шуд. Маҷмӯа дорои шароити хуби тамрин барои наврасону ҷавонон дар се баст буда, ба талаботи меъёрҳои кунунии амалисозии барномаҳои мушаххаси намудҳои гӯштин мутобиқат мекунад. Маҷмӯае ки имрӯз мо дида истодем, ояндаш беҳтарин варзишгарои ин деҳотро ба воя мерасонад ва аз ин чеҳраҳои хуби варзиши мо умедвор ҳастем дида меброем. Дар гӯшаи дигари маҷмӯа таҷҳизоти гуногуни бадансозию солимгардонӣ насб шудааст, ки дастпарварони ин маркази варзишӣ метавонанд дар рӯзи махсуси тамрин ба пуррагӣ аз онҳо истифода намоянд. Дар маҷмӯа утоқи либосивазкунӣ, камераҳои назоратӣ ва дигар таҷҳизоти лозима муҳайё мебошад. Боздид аз тамрини аввалини машқҳои наврасон собит кард, ки муҳаббати гӯштини суннатӣ ҷудою самбо дар миёни аҳолии шаҳраки Киров ба ғоят зиёд аст. бачаҳои шаҳри Киров хеле хурсандем, ки дар маҳаллаи мо толори варзишӣ кушода шуд. Мо қаблан рафта дар шаҳри Бохтар, ки аз мо 9-10 километр дур буд, тамрин мекардем. ин ба мо шанс аст, ки мо машқ карда ва парчамбардори ватани худ бошем. Аз ин пас мураббиён Файзулло ва Наҷибулло Ҳабибуллоевҳо се басти машғулиятҳоро дар рӯзҳои муайяни ҳафта ба роҳ монда, ба ин васила наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб месозанд.